салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳама тансиҳату саломат ҳастед. имрӯз як хабар дорем, ки ба тамоми муҳоҷирони дар Русия будагиҳо ин дахл дорад ва яке генерал-майёри ҷонибдории Русия Валентина Казакова гуфт, ки тамоми технологияҳои нави мавҷуда аз ҷониби раёсати муҳоҷират барои назорати омадани хориҷиён ба каламравии Русия истифода мешаванд. сардори раёсати муҳоҷират гуфт, ки муҳоҷирони зиёде, ки аз Русия ихроҷ шуданд, маълумотҳои муқаррарии худро тағйир додаву дубора меоянд. яъне одамҳое ки ҳастанд, паспорт алиш мекунанд, мераванд дубора номашонро иваз мекунанд, паспорташонро иваз мекунанд, ки меоянд пештар ҳамин хел мегузаштанд. аммо тавре Казакова қайд кард, маълумоти изӣ ангуштро фиреб додан мумкин нест. яъне шумо дар Русия вақти рафтанатон ё ки дар регистратсия патент гирифтанатон отпечатки палец мегиред ва фиреб дода намешавад. намояндаи вазорати корҳои дохилӣ гуфт, ки зарурати гузаштани изи ангушт ба тамоми шаҳрвандони хориҷие, ки зиёда аз 30 рӯз меоянд, вуҷуд дорад. инчунин барои ҳисоб кардани муҳоҷирони ғайриқонунӣ, ки аллакай ба Русия ворид шуданд, системаи шинохтии чеҳра истифода мешавад. хеле инҳо рӯзҳо 2020 ин як ба тавре баромадааст, ки ба нақшаи ҳамон афте одам уже дар аэропорт онҳо мешиносанд, ки шумо кӣ будед, аз рӯи паспорт не. номбурда ҳамчунин гуфт, ки барои ҳамаи онҳое, ки ба Русия меоянд, инчунин ташхиси тиббӣ талаб карда мешавад, яъне ташхиси духтурӣ, касалӣ ё саҳати. ӯ гуфт, вақти он расидааст, ки чизеро тағйир диҳем ва онро ба самти беҳтар равона созем. ба самти беҳтаре, ки мехоҳанд, ки муҳоҷирони ғайриқонунӣ дигар наоянд ба Русия. яъне 5 сол ихроҷ мешавед, депортатсия, ва 5 сол дар онҷо, баъди 5 сол метавонед биёед. ҳозир рӯз ба рӯз хеле қаин шуда истодааст ва дӯстони азиз, шумо кӯшиш кунед, ки документ якум очира документатонро нағз доред ва пули патентро супоред, ва беҳтараш, ки шумо РВП мегирифтед, хеле хуб мешавад, ва вид на жительство и гражданство. дӯстони азиз, ҳатман нависед дар комментария.